қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. қиссаи марди аблаҳ ва хирс. марде аз биёбони гарму тасфон мегузашт. ногоҳ нолае ба гӯшаш расид ва мегуфт: ёрӣ диҳед. мард ба сӯи овоз давид ва дид, ки аждаҳоре хирсеро ба комаш фурӯ мебарад. вай ҷасурона бо аждаҳор дарафтод ва бо як зарбаи шамшер ду тақсимаш кард. хирси халосёфта сар ба пои мард гузошту гуфт: то нафасам ҳаст, гӯш ба фармони туам ва ба ту хизмат мекунам. акнун инҳо ҳамеша ҳамроҳ буданд. хирс мисли саги бовафо аз дунболи мард мерафт. вақте ки хастагӣ ғалаба мекарду мард барои истироҳат дароз мекашид, хирс дар сари ӯ рост истода посбонӣ мекард. боре як раҳгузар ин ҳолро диду аз он мард пурсид: эй бародар, ин хирс ба ту чӣ мешавад? мард қиссаи аждаҳору озод кардани хирсро ба ӯ нақл кард. раҳгузар гуфт: аз аблаҳ дӯстӣ намебарояд. зуд худро аз ин хирс озод куну ҷон ба саломат бубар. аммо мард аз хирс аблаҳтар буд. ба сухани насиҳатомези роҳгузар гӯш надод ва ба ӯ гуфт: ин суханҳоро аз рӯи рашку ҳасад мегӯӣ, вагарна чунин хирси бовафову меҳрубонро касе надидааст. раҳгузар гуфт: ман ин суханҳоро аз рӯи дӯстӣ мегӯям. ту чӣ хел дар сояи хирси аблаҳ мехобӣ, ба ҷони худ ҷабр мекунӣ? марди аблаҳ якравӣ мекард: барои худ бирав, эй раҳгузар, маро аз хирси меҳрубонам ҷудо карда наметавонӣ. раҳгузар ноилоҷ ба роҳаш давом доду марди аблаҳ бо хирсаш он ҷо монд. ҳаво хелу гарм буд. хоб бар мард ғалаба кард ва сар ба рӯи ҷомаи қаткардааш гузошту ба ғанаб рафт. атроф пур аз магаз буд. магазҳо ба чашму рӯи мард ҳуҷум меоварданд ва намемонданд, ки ӯ замоне биёсояд. махсусан як магаси сиёҳи барзангӣ ҳеҷ аз рӯи мард дур намешуд. хирси бечора магазро аз як бари рӯи мард меронид, вай ба рӯи дигари мард менишаст. аз бинӣ мегурехту дар пешониаш қарор мегирифт. хирс беист магаз меронду магаз меронд. ниҳоят аз ин кори бебарор ба ғазаб омад ва ба худ гуфт: акнун очаи зори магазро нишон медиҳам. магаси сиёҳи барзангӣ аз манаҳи марди масти хоб бархосту ба нӯги биниаш нишаст. хирс оҳиста хам шуду аз замин як санги калони вазнинро бардошт. магазро нишон гирифту якбора бо тамоми қувва ба сараш зад. магаз ҳушёрӣ карду парида рафт. санги калон бошад ба сари мард бархӯрд ва ӯ ҷон ба ҷонофарин супорид. хирс хушнуд буд, ки хизмати мардро мекунад, аммо дар асл мардро ба он дунё равон карда буд. зеро аз аблаҳ хизмати аблаҳона мерасад.